салом. Як хабар. Кӯмакпулии суғуртавӣ барои оилаҳои ниёзманд аз Тоҷикистон зиёд карда мешавад. Шуро аз 1 январи соли 2024 ҳаҷми кӯмакҳои суғуртавии иҷтимоӣ барои ҳар як оилаи ниёзманди Тоҷикистон ва шаҳрвандон барои як сол баробар ба 11% баланд гардида ба 10 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё худ 680 сомонӣ афзоиш меёбанд. Ҳоло он 612 сомонӣ гуфта мешавад. ҳаҷми пардохтҳои иловагӣ барои ҳар як кӯдаки то 16-солаи оилаҳои камбизоат низ зиёд гардида ба 68 сомонӣ хоҳад расид. қаблан ин гуна кӯмак пешбинӣ нашуда буд. Бояд гуфт, ки кӯмакпулиҳои мазкур асосан барои ҷубронии пардохти истифодаи нерӯи барқ, гази табиӣ, дастрасии фарзандон ба таҳсил ва дигар мушкилоти иҷтимоии оилаҳо равона гардида, он аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ пардохт карда мешавад. Хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.